салому алейкум бародаро. Боз як мошини харидорӣ кардем барои бародарамон. Мана ки документ Hyundai Porter соли 2016 пробегаш 157 мошин без окраса. муроҷиат мекунам компания Said Auto Korea. мошин ҳамагӣ $5400 ба сени Кореяш ба харидорӣ кардем барои бародарамон. мошин теп тоза, мана кузовашон бинетон ҳамаш 100% тоза. метавонед смело ҳамашон кунедон. компания Said Auto Korea. салони мошин кӯтинаш кӯҷош ҳамаш теп тоза. ягон хе дарди диги нест. доставка то хуҷанда 20 рӯз 25 рӯз ба мерасад худохоҳ мошин. метавонед муроҷиат кунед компания Said Auto Korea.